SP Production. Canale Modarsomonai YouTube Xavik TG. Калона камшидим акмерама ғариби Дина билет харидим парвоз дорум ба қариби Камтар ваҳмут аста дил акчи меша ҳаютум Яке мен то қапанам ки метия ба наҷотум Падару модар нестай апаву хоҳарам нестай Уча дар хинникиҳо бачаете кор кадестай Ки оилам хор нашава ба суме казор нашава Дайни пиришонам падарам бемор нашава Мазобам ки кашм за толай масерай Отам ба сари баланд гуфта бачаи машерай Ами қажмада басай табассум кардай хоҳарам Дина сумравон кардам мошин харидай додарам Айдам зиёд мешам ма хушбахттарин мудамум Занг мезанам хонамон бихон мегум дад додарам Мали шав занг мезанам салом бигем ба падарам дунё ту фақат зулму азобам доди ғариби Тану ҷисму ҳаётамро сӯзонди ман танҳо Аз ин дунё безорам мо дилгирам бехудо Азизамро мебурдан ман мемирам Чанд сол гаштам омадум оғӯш кардам учаҷона Падарам ба ханда гуфт шер бачам шидай ба зана Шам кардам ай падарам бромадам пеши рафиқо Хандида чахчах карда прогулка кардем то боло Да ҳамо кӯчаи боло ма дидум ӯи дарӯзша Шам кардай мо ба ҷоши дидум қомате ба нозша Ай хотирам намера чӣ хиқати шидум шинос Гуфтам бести мегирам табассум мекарду ба ноз Леки сумулой набуд отай ма бой набуд Маҷбур будам ки берам кор кунам барои тӯй ма Инак да хабар меа интизорай хушрӯи ма Ишқиш қувватам медод вақте ки ма ях мекардам Хотири ишқи покнон менатои сахт мекардам Тақдири ма золимай вай бояд мара шикана Хабар омад ки шукарпӯст май нохун мекана дунё ту фақат зулму азобам доди ғариби Тану ҷисму ҳаётамро сӯзонди ман танҳо Аз ин дунё безорам мо дилгирам бехудо Азизамро мебурдан ман мемирам дунё ту фақат зулм